Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза ин чизҳои дар рӯи экран дидаиста ин миён бародаро, видеонаворро то охир тамошо кунед, дастгирии худро фаромӯш накунед, ҳам подписатсияву лайка биҷиқе, зангуларо ҳам пахш кунед. Бародаро, шумо мехоҳед, ки видеои худтон дар рекомендатсия бифта, пас ина рақамҳо дар рӯи экрананд, марҳамат ба имо ватсап дорад, муроҷиат кунед, аммо бародар худаш мефаҳмонад. Марҳамат, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина бародаро, камари қирғизӣ нархаш 22 сомон. Нархша 2 сомони. 2 сомони ая? Ин митари похсои калон калон бародаро. Нархша 2 сумӣ мега. Агар ба ҳами уялира заказ намебаре шумо, дастсафкаш хатия да ҳами уяли, Хуросон уяли мегиранд, мебаранд дар дари хонатон бародаро, мефурӯранд. Мебаранд дар дари хонатон бародаро, хучон мефурӯранд. И қирғизӣ ай. Кимири қирғизӣ нархаш 2 сомон. Чанд қай дар кортоем занг мезанӣ, хучон мебаранд дар дари хонатон мемонанд бародаро кимир. Ира сӯхтана чӣ хеле ака? Соза ё? 100% мега сӯхтанаш. Гаранти қатъия, беташвиш бародаро. Линча холи нест. Е шит дига хна намефора ки барава. Ҳамаш линча задагия. Ҳар хела 47 кило, 48 кило, 50, 53, 52 кило ҳар хела. Ин рақамҳои телефон ту чандан? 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 900 931 номро телефон шу бародаро. 931 59 03 00. Ина занг занед, доставка бепула мебарад дар дари хонатон мемонам бародаро. Алло. Ина бародаро, камари айнӣ. И қобчаш чанд ай? 27 сомон. Қобчаш 27 сомон бародаро, 30 кило мега меброяд. И килош чанди меғалта? Ина килош 95 дирам ай. Доставкарам инам ҳаст, ами уяли мебаранд дар любой ҷо доставка. Аа. Мебаранд ба любой ами каҷи уялира мебаранд, чон мефоранд, метиҳанд. Ами қобчаш 27 сомон бародаро. Раҳмат. Ака, номро телефону чанд? 901 41 41 36 36 55 55. Ина бародаро занг занед, доставка ҳаст, мебарад дар дари хонатон, худаш мефурӯрад. Кимири айнӣ. Кимири айнӣ бародаро, марҳамат занг занед, бо савдо мешавад.